шабакаи Темур Медиа тақдим мекунад. раёсати вазароти корҳои дохилии шаҳри Душанбе аз 5 рӯзи ҳабси маъмурии ҷавоне хабар дод, ки чанд рӯз пеш навори зӯран савор намудани зане аз тарафи ӯ расонаӣ шуда буд. аз ӯ ҷавони 29-солаи сокини шаҳри Душанбе Дадабоев Наимҷон Алиевич, айни замон Ҳамдамзода Юсуф ном бурда шудааст. манбаъ иттилоъ медиҳад, ки гумонбар барои латуқуби собиқ ҳамсар ва маҷбуран ба нақлиёт савор намудани ӯ дар ҷустуҷӯ қарор дошт. дар натиҷаи баргузории як қатор чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ, номбурда санаи 24 марти соли ҷорӣ дар ҳудуди шаҳри Душанбе аз ҷониби кормандони милитсия дастгир карда шуд. зимни пурсиш дастгиршуда ҳамроҳзода Юсуф кирдорҳои авошонаи содирнамудаи худро пурра тасдиқ намуда, сидқан изҳори пушаймонӣ намудааст, менависад сомонаи престиҷии рӯзномаи Тоҷикистон. гуфта мешавад, ки нисбати ӯ бо моддаи 460 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ протокол тартиб дода шуда, суд нисбати ӯ 5 шабонарӯз ҳабси маъмурӣ таъин кардааст.